мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар шаҳри Электростали вилояти Москав як ҷавони 19-солаи тоҷикро дар робита ба қатли як сокини маҳаллӣ боздошт карданд. Кумитаи тафтишоти Русия Эмомали Турдиевро ба он гумон кардааст, ки дар муноқишаи рӯзи 18 январ ба ҷавони рус ҷароҳати марговар расондааст. рӯзи 19 январ нашри навори ҷанҷол дар шабакаҳои иҷтимоӣ сару садои зиёдеро ба миён овард. Ба навиштаи расонаҳои русӣ баҳси лавзии Эмомалӣ бо як гурӯҳи ҷавонони маҳаллӣ дар дохили автобус ва баъди он сар задааст, ки онҳо ба сӯи зане ишораҳои бадахлоқона карданд. Сипас ин баҳс дар берун дар истгоҳи Юниверсам ба занозанӣ мепечад. Баъди он ки ҷавонони рус ба рӯи Эмомалӣ гази ашковар мепошанд ва ба тарафаш аз тӯфанги шӯлавар тирхорӣ мекунанд, ӯ ба бадани яке аз онҳо 3 зарби корд мезанад. дар натиҷа ҷавони 18-солаи кордхӯрда ба ҳалокат мерасад. нисбат ба Эмомали Турдиев бо иттиҳоми куштор парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст, ки дар сурати тасдиқ шудани иттиҳом дар додгоҳ то 15 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Пойгоҳи хабарии MSK1.ru аз қавли бародари Эмомалӣ навиштааст, ки ӯ зодаи Тоҷикистон буда аз кӯдакӣ дар Русия ба воя расидааст. Пайвандони Эмомалӣ гуфтанд, ки ӯ барои ҳимояти худ аз корд истифода намудааст.